6 октябр дар шаҳри Санкт-Петербург турнири IBA Pro 10 баргузор мешавад. дар ин рӯйдод ду варзишгари пуртаҷриба Қамариддин Ҳасанов бо Андрей Ефимов рӯбарӯ мешаванд. ҷанги онҳо бо қоидаҳои бокс сурат мегирад ва ваъда медиҳанд ки як рақобати пуршиддат ва шавқоварро барои мухлисони варзиш пешниҳод хоҳанд кард. ба варзишгари тоҷик муваффақиятро таманно мекунем ва аз ӯ ғолибиятҳоро интизор хоҳем шуд. салом ба ҳама дӯстдорони MMA, хушомадед ба канали мо. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. дӯстони мо аз телеграм-канали либосҳои мардона беҳтарин молҳоро аз Туркия ва Русия бо сифати аъло ва нархи дастрас пешниҳод мекунанд ки доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доранд. либосҳо ва пояфзолҳои ба таби дилатонро аз ин телеграм-канал ёфта метавонед. барои тамошо кардани либосҳои силка дар комментария ҳаст ва барои фармоиш додан дар ватсапи рӯи экран дода нависед. ислом Махачев ба имкониятҳои дӯст ва ҳамшаҳри худ Усмон Нурмагомедов барои қаҳрамонӣ дар UFC бовар дорад. Усмон ки қаҳрамони PFL дар вазни сабук аст, сахт тамрин мекунад ва ҳамеша бо қаҳрамонҳо машқ мекунад. ман бо Усмон бисёр солҳо тамрин кардаам ва ӯ хеле рушд кардааст. ман ӯро ҳанӯз кӯдак мешинохтам ва ҳоло ӯ қаҳрамон аст. ӯ медонад чӣ мехоҳад ва ҳамеша бо қаҳрамонҳо тамрин мекунад. ҳамин сабаб аст ки ӯ инҷост ва унвони худро ҳифз мекунад, гуфт Ислом. Ислом бовар дорад ки Усмон метавонад қаҳрамони UFC шавад. ҳамчунин ӯ афзуд ки Усмон ҳанӯз ҷавон аст ва дар оянда метавонад дар ҳама ташкилотҳо қаҳрамон шавад, агар диққат диҳед ба коре ки ӯ мекунад. 3 октябр Усмон Нурмагомедов унвони худро дар PFL дар Дубай бо варзишгари ирландӣ Пол Ҳюз дифоъ мекунад. дар ҳамин ҳол Ислом Махачев бошад 15 ноябр дар UFC 322 дар Нью-Йорк кӯшиш мекунад унвони вазни нимёнаро аз австралиягӣ Ҷек Дела Мадалена ба даст орад. Беҳрӯз Зуҳуров дар турнири S192 бо Мурод Магомедов рақобат кард ва бо қарори якҷонаи доварон пирӯз шуд. пас аз ин ғалаба Зуҳуров изҳор намуд ки мехоҳад дар охири сол бо розигии роҳбарони созмон бо Энрике Барзола рақобат кунад. Энрике Барзола бо рекорди 23-9 дар категорияи вазни сабук рақобат мекунад ва дар S190 ки 15 августи соли 2025 дар Москав баргузор шуд, бо Марот Балаев рақобат кард ва дар даври сеюм ғолиб гардид. ҳоло бо ғалабаи охирини Зуҳуров ва хоҳиши ӯ барои рақобат бо Барзола, мухлисони MMA интизори эҳтимолии ин рақобат дар охири соли 2025 ҳастанд. шумо чӣ дӯстон, мехоҳед ин рақобатро бубинед? ҳатман дар комментарият нависед ва мо дар ҳамин ҷо то видеои навбатӣ бо шумо хайру хуш мекунем. хайр.